Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст, зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон? Ҳа, ошно, се бо зиқту уфтуф кароси, тинҷими? Якта проблемам ҳай. Гап зан, любой проблема ҳал мекунем, гап зан. Якта телефон ки ҳал мекунем, гап зан. Занам касал шудек, ошно. Е, тинҷими? Чӣ касал? Тобаш нашудми якбора, чо кард? Гап зан охи. Невроз шудагӣ. Невроз? Це ханда мекунӣ? Невроз касали серьёзный. Ҳамина ту проблема гуфтосими? А, невроз шуда мондагӣ вай. Е, ту а невроз оли чӣ ки мурдагиш не, фаҳмидими? Оли вай 80, 100 сол умр мебинад. А майлаш, вай 80, 100 сол умр мебинаду. А ман чӣ? Вай ки зиндагӣ мекардаги, ман ку? Ман чон кунам? Тоғри не ки, ошно, гапат. Вай невроз 80, 100 соли, ту 40 ва намераси. Ҳаки гапа муддаша гуфтисиам де. Ту ошно бо дутта бошад, душманам дар кор, нефаҳмидими? Ҳа, ҳақиқат хеле талх мешавад де. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.